агар худованди мутаол дар Дорулбақо ҷаннате сохта бошад, пас дар ин дунё низ ҷаннате офаридааст, ки ин домони модар аст. салом дӯстам. Саломоти корҳоят нафс чӣ ҳол доред? ташаккур мешавад, раҳмат, гаштем. Дарсро ба итмом расондед? бале имрӯз дарсомон ба итмом расид. медонед ҷамшидҷон чӣ? ман мехоҳам ки ин шом дӯстони беҳтаринамро сар як миз ҷамъ биоварам, як суҳбате биороям ва дар он рӯйхати дӯстони беҳтаринам номи туам сабт шудааст. ташаккур дӯстам, ташаккур ки моро дар рӯйхати беҳтарин дӯстонат ҷой додаед. ҳатман кӯшиш мекунам ки дар ин нишаст ман бошам. медонӣ, ягон баҳонаеро қабул намекунам, ҳатман биё. кӯшиш мекунам. хоб, то дидор. то дидор. ташаккур. ин азизи ман чӣ мегуфта бошад? ин ҷамшидҷон янга занг зада истода. бале уст. алло. алло, салом азизам. салом салом. чанд маротиба зангат задам, ба зангҳоям ҷавоб намедиҳӣ. тинҷӣ бошад? хавотир шудам. хавотир нашав ҷонам, нам аз дарс баромадам, дар дарс будам. хуб ҳастӣ? дар куҷоӣ? хубам, дар қаҳвахонаам. медонӣ чӣ? ба ту як сюрприз дорам. имрӯзро аз хотирам баровардаӣ, ҳа? имрӯз чӣ рӯз бошад? чӣ? фаромӯш кардӣ? не, наход ман фаромӯш кунам, азизам. о имрӯз рӯзи аввалин вохӯрии ҳардуи мо аст ку. ин тавр бошад, ман туро дар ҳамон ҷое ки аввалин бор мо хӯрда будем интизор мешавам. ҳатман меравам ишқам. худатро эҳтиёт кун. хайр, то дидор. хайр. бале ака. хубам, ташаккур. шумо хубед? модарам хубанд? бале. чӣ? модарам дар беморхона аст? чӣ шудааст ба ӯ? хуб ҳастанд? хуб, ман баъд занг мезанам. сураҷон, ташаккур. баъд мебинем. модарҷонам бемор шуданд. дӯст доштаам бошад маро ба шомхӯрӣ даъват кард. рафиқонам бошанд. агар худованди мутаол дар Дорулбақо ҷаннате сохта бошад, пас дар ин дунё низ ҷаннате офаридааст, ки ин домони модар аст. ман модарамро дигар намеёбам. бояд ба назди модарам равам. бале ҷонам. алло, осияҷон. узр, ин шом бо ту буда наметавонам. барои чӣ? модарам бемор шуданд, бояд ба деҳа ба назди модарам равам. уф, боз модарат. наход ман барояд ин қадар беқадр бошам, ҳа? намешавад фардо ба аёдати модарат равӣ? не, ту ҳадди худатро дон, осия. хайр. уф, анакнун ӯ аз ман хафа шуд. чӣ кор кардама? مادر مبارک هر صبح و شامت تعظیم بر تو بر احترامت بر احترام
آمد مادر مبارک هر صبح خوش آمد تعظیم بر تو بر احترامت بر احترامت صوت و نوایم حرف و هجایم مهر و وفایم قربانی نامت صوت و نوایم حرف و هجایم مهر و وفایم قربانی نامت مادر مبارک هر صبح و شامت تعظیم بر تو بر احترامت بر احترامت مادر تو چشمه جوشانی حیاتی که هستی ما را از فیض خود شاداب می‌گردانی. تو آن ماه درخشانی که با نور مهربارت شب‌های تیره ما را روشن می‌سازی. آفتاب از لبخند تو طلوع می‌کند و بهار با گل‌های رنگینش در دامان پاک تو می‌شکفد. مادر